Салом дӯстон, дар ин видео аз бозии кактусҳо пул мегузаронем дар кашлоки Душанбе Сити. Ва дар видеои пешина мо дар бораи ҳамин бозӣ як видео дига карда будем, ки дар уҷа мо 20 рубл гузарондем ва дар ин видео бошад мо 160 рубл кор кардем мегузаронем. Ва дар баланси ма 50 рублай силкаи бозиро дӯстон дароӣ кардем ва 110 рубли дига кор кардем ва ҳамагӣ 160 рубл дар баланси мо. Барои пулмона гирифтан аб наличта интихоб мекунем. Ҷое ки эмайл нависаги электронии почтамона менависем ва ҷое ки номери телефонаи ма юмани кашлока интихоб мекунам. Электронии почтамона менависем. Ҷое ки счёт кошелка нависаги рақами кашлоки юманимона менависем ва медурем кашлоки юманида аз тарафи дасти чап болода рақамҳои кашлокмона копировать мекунем ё ки дастӣ менависем. Ва ман рақами кашлок ма копировать кардам, дар ҷои счёт кошелка ставитиш мекунем ва отправита интихоб мекунем. Айна баланси ма дар бозӣ 0 шида, як бор дига обновид мекунем ки баланси ма 0 аст. Кашлоки юманида медуроем. Баланси ма дар 2 рубл 60 копейка ва ҳоли пул нагузашта ва ждат мекунем ки кай пул дар баланси мо мегузарад. Як бор дига медуроем. Айбан як рӯз ё 2 рӯз вақт гузашта медуроем кашлоки юманида баланси ма дар 162 рубл 60 копейк шида. 160 рубл ай Тинькофф дар кашлоки ма пула гузарондан ай бозии кактусҳо. Ҳозир айҷа мо бояд пуломона дар кашлоки Душанбе Сити бигирем, ки мо истифодаш бурда бутонем. Кашлоки Душанбе Ситиро мекушоем. Аз ҷое ки карти нависаги, картатон привязка кардаги боша, агар картиро интихоб мекунем. Ва ман картамон болода якум гиша интихоб мекунам. Дар инҷа картама рақамоша копировать мекунам. Бо меоем дар кашлоки юмани. Аз тарафи дасти чап болода бари попалнида переводи нависаги, переводиро интихоб мекунем. Ва дар инҷа заграницаро интихоб мекунем. Дар инҷа бошад Тоҷикистонро интихоб мекунем. Ҷое ки номери карти нависаги, ҳаминҷа рақами картае ки копировать кардем. Рақами картамона ки навистем, далширо интихоб мекунем. ва дар ҷа сколка нависаги чанд сум, яъне ки чанд сум пултон шумо метавонед чанд сум пул гузаронданӣ ва ман 150 рубл менависам. Дар поён боша откуда, яъне ки айгиҷо мегиред пултона из юманиро интихоб мекунем. 154 рубл 50 копейк комиссияш қатъ мешавад. Комиссияш бошад 4 рубл 50 копейк мешавад. Поёнтар меоем заплатита интихоб мекунем. Ина аз тарафи дасти чап болода виполнена навис, яъне пул гузашт дар баланси мо ва комиссияш қатъ 154 рубл 50 копейк. Главниро интихоб мекунем. Дар баланси ма 8 рубл 10 копейк монда дар юмани кошелок. Ина дар электронии почтаи ма сообщение омад, дар Душанбе Ситирам сообщение омад, ки дар баланси ма 17 рубл 52 дирам гузашта. Кашлоки Душанбе Ситиро мекушоем. ҳозир дар баланси ма 52 дирама. Як бор аз тарафи дасти рост обновид мекунем як бор кашлокмона ва баланси ма 18 рубл 04 дирам шид. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.